1ду октябр президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ҷамоати деҳоти рошдқалла бинои нави кумитаи иҷрояи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар ноҳияи роштқалларо мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд бинои нав ки аз ду ошёна иборат аст дорои ҳафт ҳуҷраи корӣ китобхона ва маҷлисгоҳ бо панҷ ҷод-ҷойи нишаст мебошад ва дар он барои кормандон шароити хуб фароҳам оварда шудааст дар китобхонаи он китобҳои тозанашр хоса асарҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва дигар адабиёти илмиу бадеӣ маҳфуз буда дар толори хониш кормандон ва аъзои ҳизб метавонанд ба мутолиа машғул шаванд зимни ифтитоҳи иншооти нав сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба сифати корҳои сохтмонӣ баҳои баланд дода сохтмони чунин бинои хуштарҳу замонавиро дар доираи корҳои ободонӣ бахшида ба ҷашни 35солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон барои кормандону аъзои ҳизб туҳфаи арзанда арзёбӣ намуданд сохтмони бинои мазкур моҳи июли соли 2023 оғоз гардида барои иҷрои корҳои 145 0 сомонӣ харҷ шудааст барои дастгириву таваҷҷӯҳи доимӣ ва бунёди иншооти муосир бо имконоти замонавӣ кормандону аъзои кумитаи иҷрояи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар ноҳияи рошд-қалъа ба сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон изҳори сипосу миннатдорӣ намуданд сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон масъулинро барои иҷрои боз ҳам бо сифати нақшаву барномаҳои ҳизб саҳмгузорӣ дар рушди маҳал пешбурди фаъолияти самараноку созанда татбиқи барномаҳои давлатӣ ва хизматӣ содиқона ба нафъи давлату миллат ҳидоят карданд